салом алейкум бинандаҳои азиз. ҳоло ман дар кассатсиони суди общей юрисдиксия дар шаҳри Москва қарор дорам. чунин судҳо чӣ салоҳият доранд ва шаҳрвандон ба ин судҳо дар кадом ҳолат муроҷиат мекунанд? фарз кардем шуморо выдворение карданд ва шумо дар муддати 10 рӯз имконият пайдо накардед ки шикояти апеллясионӣ биёред ва қарори судӣ ба қувваи қонунӣ даромад. шумо имконият доред ки ба чунин судҳои кассатсионӣ муроҷиат кунед ва кӯшиш кунед ки ин қарори выдворенияи шумо бекор карда шавад. чунин гуна судҳо дар саросари федератсияи Россия 9 адад ҳастанд ва дар Москва дуюм суди кассатсионӣ қарор дорад. ба ин суд нафароне муроҷиат мекунанд ки парвандаҳо дар шаҳри Москва доранд ва ё Калужская область доранд, метавонанд ки ба ин суд муроҷиат кунанд. ба суди аввалини кассатсионӣ ки дар шаҳри Самара воқеъ аст, метавонанд ки шаҳрвандое ки дар Московская область выдворение шудаги ҳастанд муроҷиат кунанд. шаҳрвандое ки дар шаҳри Санкт-Петербург ё дигар шаҳрҳои Ленинградская область выдворение гаштаанд, метавонанд ки ба суди сеюм кассатсионӣ дар Ленинградская область муроҷиат кунанд. барои мен бинандаҳои азиз, агар шумо фикр кунед ки шумо муҳлати 10 рӯзаро гузаронидеду дигар имконияти қонунии бекор кардани қарори выдворения нест, ин хатои маҳз аст. кӯшиш кунед бо роҳҳои қонунӣ масъала ва ин низоъҳои ҳуқуқии худро ҳал бикунед. боқӣ саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо.